айдур бага ки чубай дар дасташ асоай воз зод омад мега ҳамин нисфирӯзиё буд мардумам кам буд дар кӯча ба ҳамин назди аспша омаду савор шуда аспа қамшин кард ягон соат пас суроб шуна айдур дид шаҳсавор буд аспшам аспи хуб будааст мега аспа айдур дид гуфт ино аз чанги ман халос намешаванд ҳамин қадар дили шайхадаш пурай ки танҳо ба муқобили 4 нафар асп навондиста ҳамин наздиктар омад ки нохост қудрати парвардигор асп ҳамин як шиҳа кашид поша бардошт ай болои гардани асп омад дар замин зад хест аз ҷош гуфт ҳарчи канистай шарманда мешидам суроқае ки дар болои зини асп калон шидай чихелай болои асп ғалтидаман таъҷиб кардааст баъдам бо ҳамин мақсад ҳамин шитобон давидаистай ҳазрати абубакри сидиқ ғафурро нигоҳ кард ки дид як асавор омадаистай гуфт ё расулаллоҳ шитоб кардан дар кор шутурора тезтар ҳаракат кунонем ки гумон мекунам ин бадбахт ҳамун суроқаа як роҳзанай гарданагирай бародарое ки саршо дар мекунад ё ки баъди шустани сар камтар намнокӣ мешавад саршо дард мегирад гаймарид шидагиам беҳтарин роҳи ҳал ин гаймарид арабии исмиёд аст ки аз ширкати шуфармо метавонед дастрас кунед ҳамаи ҳамин мушкилои гуфтагира бартараф мекунад ва бародарое ки мехоҳанд гаймаридро дастрас кунанд дар ватсаби мо нависед ва бародарое ки надоранд ватсаби моро дар комментарий дар омада ватсап нависад худи ҳозир мо ватсаби худро ба шумо равон мекунем ва бародаро хоҳарое ки дар Москва қарор доранд метавонед ба адреси мо омада ҳиҷомаи бепулро дастрас кунед ай чанголи худо халос мекуна ҳамин вақт мега ҳамин ду пои пеши аспи суроқа дар замин фурӯ рафт замини байни маккаву мадинаро оҷиё дидагия ҳама сангай санг қумне сангай сангои дар офтоб сӯхтагӣ ба дараҷаи сахтай дар ҳамун санго қудрати худо ду пои пеши асп фурӯ рафт бо омад дар замин ғалтид суроқа хест аспа ягон шатаи дигарам зад чӣ дард дорӣ ту имрӯз и чӣ ҳаракатай аспи бечора поша кашида бароварда наметавонад гирди суми аспа ҳамун гирди поша сангора гирифт вақте ки ҳамун силтав кард кашид баровардаш як дуди кабудаям поён баромад мисли газ ӯ минтақаи газ нест гази арабистони саудиву нафти арабистони саудӣ ҳама дар халиҷи форсана ин тарафшан қисмати назда дигар тарсид вақте ҳамонро дид тарсид гуфт накунад ки ҳамин пайғамбари худо бошавуд ман мисли як душмани пайғамбар дар таърих номо монам о худои бузург ки ҳидоятат кунад андак кор сабаби ҳидоят мешавад баъд садо кард файрод кард аз барои худо нагрезе ҳеҷ ту намегум ман ба шумо ягон осебу зарар намерасонам ҳазрати абубакр гуфт ин яқинам бадбахти суроқаа рай овозу шинохтам ҳаракат мекунем ки ҳазрат гуфт бигзор биёяд чӣ мега охир натарс гуфт худо ҳамроҳи моай ту чӣ метарси ё абубакр мега баъд истодан вақте омад наздик гуфт ки муҳаммади гуфт бале муҳаммади расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳастам гуфт ба худо қасам ман ба қасди шикори шумо омада будам аммо баъзе чизоеро дидам ки дигар дар даҳшат ғалтидам тарсидам хавф мебарам аллоҳ мақсад ки ба шумо ягон зиёну зарарам расондани нестума сирри шуморо ба касе намерасонам агар мабудо касерам суроғ кард ман сирри шуморо панаҳ медорам ва ҳазрат дар ҳаққаш дуо кард худованд ҳидоятат кунад худованд ба ислом мушаррафат бигардонад гуфт ягон тумором бинависед ин тумори тарси хеле не аслан маънои тумор дар як коғаз як навиштаҷот бинависед мисли забонхат бинависед ки ман дар ҳамин мавзеъ бо шумо вохӯрдам бо шумо салом алайк кардам мақсад ба ҳазрат абубакри сидиқ гуфт ки бинавиш ки дар фалон мавзеъ мақсад ки суроқа ибни молик бо расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам се шарикаш вохӯрд мақсад ҳамиҷа ҳамин тумора ситонид баъдам ҳазрат вақте ки шутра ҳаракат медод гуфт ё суроқа замоне мешавад ки тоҷи кисроро дар сарат мемонад хилъати кисроро мепӯшонанд ану дастпоноҳои тиллоиша дар дастат мезананд ба ёдат бошад ҳамин
замон мешавад. Суроқа нигоҳ кард, дар афтоби гармохи шояд гуфт афтоб зада боша ёра. Кисро куҷо, мо куҷо? Аки Кисро бузургтарин императори дунё дар ҳамун шабу рӯзо. Империяи форсон ба қувваттарин империяи Рума шикаст додан, ҳамин қисмати Ямана ҳамаша забт кардан, гирифтан аз дасти румиҳо. аммо ягон сухан нагуфт Суроқа ибни Молик. Рафт ай пишти кораш. Ва як гурӯҳе аз ҳамун таъқибгарона вақте дид, гуфт ки уно дигар роҳхати рафтагиянд. Ҳамин роҳи тамоман муқобила нишон дод. Мақсад ки шари уно ҳазрата ҳамроҳи шарикош эмин дошт. ҳазрат саллаллоҳу алайҳи ва аммо вақти сафаршон, вақте ки аз ҳамин пояи ғори Савр ҳаракат карданд, таърихи 1 Рабиулаввали соли 1 ҳиҷрат буд. соли 1 ҳиҷрат аям моҳи Рабиулаввал шуруъ мешавад. 1 Рабиулаввали соли 1 ҳиҷрӣ. агар ба солшумории мелодиш бигирем, қавли асаҳ 16 сентябри соли 622 мелодӣ буд. ва рӯзи 8 як ҳафта дар роҳ гузаштааст. рӯзи 8 Рабиулаввал ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам ҳамроҳи ҳамроҳош ба Қубо расид. рӯзи 23 сентябри соли 622. субҳоналлоҳ. қисса кӯтаҳ агар суҳбата дароз карда намешавад, ҳазрат дар Мадинаи Мунаввара омад, давлат ташкил кард. мусалмонон оҳиста оҳиста реша давонданд. кор ба ҷое омад ки дигар қайсари Руму Кисрои Форса шикаст доданд. дар замони хилофати ҳазрати Умар таҳти сарпарастии Саъд ибни Аби Ваққос лашкари мусалмонон пойтахти Форс шаҳри Кайсафуна гирифтанд. шаҳра арабон Мадоин мегӯянд. азбас ки беҳад калон будааст, Мадина як шаҳрай, Мадоин ҷамъи, яъне шаҳр не шаҳрҳош гуфтанд. Яздигор дисе Кисрои Форс мега аз ҳамин хоб парид хесту ба ҳамун либосҳои тахтпӯшакаш савор шуд, дар аробаву гирехт. вақте дар қаср дуромаданд, тоҷиш ҳамҷо мондагӣ, хилъати бепӯшидагиш ҳамун либосҳои расмиш ҳамаш мондагӣ. беҳад ғанимати зиёд буд. аз ҷумла ҳамин либосҳои шоҳ ҳам дар як сандуқ гирифтанд, назди ҳазрати Умар разияллоҳу таоло анҳу фиристоданд. ҳазрат вақте ҳамин сандуқа дар пешаш кушоданд, ин қиссаро аз Абубакри Сидиқ шунида буд. ҳамин қиссаи Суроқаро. бу ҳамин Суроқа ибни Молика пайдо кардем. ёфтан овардан жалакай 3 солаш рафт аз мусафед шидай. баъд амр кард, гуфт ки тоҷа дар сараш бимоне, дастмонҳоро бизане, камарбанда бибанде, ҳамун хилъати марасаи Кисроро пӯшонданаш. баъд гуфт ё Суроқа, ёд дорӣ ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам дар моҳи Рабиулаввал ҳамун соли аввали ҳиҷрӣ гуфта будад ки рӯзе мешавад ки ту тоҷи Кисроро дар сарат мемонӣ, хилъата мепӯшӣ, то шаку шубҳа доштӣ, боварат намешид. دیدی که حقیقت معجزه رسول الله صلی الله علیه و سلم دیدی. سراقه گریان شد، گفت یا امیرالمؤمنین، نه فقط دیدم، من نشانه رم دارم، همون تومورا پنهان کرده بود است، همون را برآورد گفت اینا نشانه شوخی. در همون موضع من قطعشون وا خورده بودم، همین تومورا حضرت امر کرد برام نوشتن و همونجا گفت که یا سراقه همین روز میشود. اینا ببینه. این یک صحیفه اندکک از تاریخی با شرافتی رسول خدا صلی الله علیه و سلم. مردم باید قهرماناشون بشناسند. مسلمانان باید تاریخ پیامبر صلی الله علیه و سلم دستکنال نبدونند. با خدا عیب ایده. بچه‌ها میقپی همین رونالدو را میدونن، میزنش چیه؟ ازواج مطهره پیامبر صلی الله علیه و سلم میگوید کلون بارک کیوان. شاید همین بیبی خدیجه و بیبی عایشه را بشناسند. دیگه باقی مونده همین را نمیدونن. علتش چی است؟ کم اهمیت میدیم. این موضوع درسی نیست که در مکتب بخونن شوخی. این وظیفه اول درجه همین پدرها است. پدرها باید همین فرزندان را تشویق ترغیب کنند. مثلا پدری خوب میگه که بچه‌ام، این کسی که نام زنهای پیامبر صلی الله علیه و سلم از یاد میکنه، کیها بدن به ترتیب یک ویلی کش میخرن. کودک حواسمند کنی، کودک اختای مگر هم یک ویلی کش بخری کو. با همتری کارهای خیر اگر حواسمندش کنی، انشالله کار تیز میدوه.
ҳамин дар давраи советӣ ба як вимпел як грамота мардума фрем мекардан бечора рӯз то бега саршон ай пахта набардошта пахта мечидан. Оғ ин кори хайра кори некай ҳамун кӯдакҳоро ҳавасманд кардан дар кор. ӯ чӣ медонад ки илм дар оянда фоида мекунад, аммо мо шумо медонем ки ҳамин корҳоро дар хонаҳо кардан дар кор. ва ҳамин нишастоерам ки алҳамдулиллоҳ баргузор мешаванд ва дар он аз пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам суҳбатҳо мерава, аз таърихи ислом мерава, ба худо қасам бисёр ба маврид ҳастанд, бисёр лозим ҳастанд. парвардигор бобои ҳоҷира баракату нусрат бата ба хотири ин иқдоми некуш, ба хотири ин маҳфили хайра. худованд дар манзилаш, дар манзили меҳмононаш, дар ин мулки ободону зебо файзу баракотша пайваста нозил бисозад. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين.